ассалому алайкум дӯстони азиз, марҳамат. сарошн аз тарафи партишгоҳ якта замини фурӯшӣ рӯй кардан дӯстон аз шаҳри Душанбе. Як хонага дорад дӯстон, як хона временка дорад. Мақсад ки хоҳен ваят ира чапа мекунен, дар ҷош ягон коттедж, ягон хонаи ба таби рихтон месозен дӯстони азиз. масоҳати умумии заминаш 4 сотик заминро дӯстон ташкил медиҳад. сарошна дар шаҳри Душанбе. ноҳияи рӯдаки дар маҳаллаи Дарёобод на дӯстони азиз қарор дорад, яъне ки ҷойи обод, мақсад ки ҳамаш ҷойи ҳосилихез мисол дарахтои мевадиҳанда дӯстон дорад. аз центри Ленинград 1 километр боло мебошад дӯстони азиз. нархша нигоҳ кунед 350 000 сомонӣ. дар наздикиаш дӯстон ҳамаи чиз дорад. мактаб, магазин, балниса, гирду атрофаш маҳкам. холоса дӯстон ҷои беҳтаринай. рақамҳои соҳибхона, соҳиби ҳамин манзил мондагии дӯстон, гирду атрофаш маҳкам. дар масъалаи оби свет мушкиле нест. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ дарҳол дӯстони азиз фурӯхта мешавад. успед кунен аз шаҳри Душанбе замини фурӯшитон ёфтем дӯстони азиз. ихели нарх, ихели мақсад састани дар ягон ҷо нестай дӯстон ва набудак тозирам нестай. инам хе як хонаша дорад. дастурошни гуфтагиаш фурӯхта мешавад. адреси пураш дӯстони азиз шаҳри Душанбе, ноҳияи рӯдакӣ дар маҳаллаи Дарёобод гуфтем. 4 сотик замине дӯстони азиз. ҷойш ҷойи обӣ, ҷойи мисол чизе ки кишту кор кардани бошед, ҷойи ҳосилихез. мақсад ки ҳаматарафа дӯстон замин ба чизе чӣ хеле ки мисол мехостен зиндагӣ кардан, ҳамин хел дӯстон ба таби дили шумо ҳаста. дарахт ҳам мисол бушунен меброяд. чизе ки ҳосил кардани бошед дӯстон ҷойи беҳтаринай. суратҳош дар рӯи экран мондагиай. тамошо кунед дӯстони азиз. чӣ хел сурат гирифтагӣ, чӣ хел навор кардагиай. холоса ҷойиш ҷойи беҳтарин. дар ҳамин ҷо дӯстон ман гап надорам расти гап. хоб дар рақамҳоро экран мода 174 68 37 11 қади дар тамос бороед. нархаш 350 000 сомонӣ. хона заминхари аниқ бошед, боз аз номи ютуби мо Насим Деде салом расонед. иншоаллоҳ гуфтагиай дӯстони азиз боз савдо муомила мешавад дар назди ҳамин замин. рақамҳои ватсапаш расистки номеранд дӯстон. муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. нафароне ки чунин заминҳо, хонаҳо, мошинҳо барои реклама дошта бошед, пас дар ватсапи ман 911 32 43 44 суратҳоша, видеоша, қатъи маълумотҳои пурра дӯстонро кунед. ҳаракат мекунем мо дар ноли оянда реклама карда фурӯхта медиҳем. хайр дӯстон, боқӣ сарбаланд бошед. худованд нигаҳбонтон бошад.